асал ва намудҳои он. асал аз ҳама ширинӣ беҳтарини табиӣ ба ҳисоб меравад. вай на ин ки бомаза, балки фоиданок ҳам ҳаст. ҳатто духтурон онро ба беморон тавсия медиҳанд. дар таркиби он витаминҳои гуногун ва микроэлементҳои фоидабахш мавҷуд мебошад. фақат агар он асали тоза бошад. чӣ хеле маълум аст, бо мурури вақт асал сахту сафед мегардад. фурӯшандагон ба хотири моеъу ҳаҷман зиёд намудани он асалро гарм мекунанд. ҳамин хело шуданаш мумкин аст ки ҳангоми аз меъёр зиёд гарм намудани асал дар таркиби он оксиметилфурфурлора ҳосил мегардад ки он маводи кансерогинӣ таҳриркунандаи бемории саратон ба ҳисоб меравад. ин модда дар миқдори кам ба системаи асаб таъсир расонида миқдори зиёди он мубталои фалаҷ ва рагкашӣ карданаш мумкин аст. барои ҳамин ҳам асалро аз 450 градус зиёд гарм кардан мумкин нест. пеш аз оне ки асалро харидорӣ намоед, онро чашида бинед. агар асал таъми карамел кунад, пас маълум мегардад ки ин асалро аз меъёр зиёд гарм карданд. беҳтаринаш ин гуна асалро харидорӣ накунед. дар ҷумҳурии мо асалро аз моҳи май сар карда ҷамъоварӣ кардан мумкин аст, аммо асалпарварони поквиҷдон чӣ тавр асалро пеш аз муҳлат ҷамъоварӣ намуданро хеле хуб медонанд. барои онҳо интизор шудан ҳам муҳим нест ки кай гулҳо мешукуфанд. занбурҳоро бо шакароб сер намудан мумкин аст, пас аз як ҳафта асал тайёр мешавад. оё ин асалро аз асали тоза фарқ кардан мумкин аст? инро худи шумо ҳам муайян карда метавонед. асалро барои пораи коғаз молида бо оташ сӯзонед. асали тоза дар оташ намесӯзад ва танҳо гудохта мегардад. агар асал нимсӯхта гардад, пас занбурҳо онро аз шакар тайёр намуданд, на ин гарди гул. агар моеъ гардад, пас маълум мегардад ки ба он об ҳамроҳ намуданд. барои ҳамин ҳам ҳангоми харидори асал ба маслиҳатҳои мазкур таваҷҷӯҳ диҳед. инак расидем боз ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.